барои Ҷумагул Шерова кор аз дамидани субҳ соати 6 пагоҳӣ оғоз меёбад. Ба терминали мусофиркашонии ноҳияи Восе аз ҳама барвақт ӯ меояд. дар ин терминал Ҷумагул роҳбари терминал нест. ӯ ба сифати диспетчер шуда кор мекунад. масъулияте ки ба дӯши ӯ гузошта шудааст аз ӯҳдааш дилпурона мебарояд. дар вақти союз ман прораб будам, семер организация сантехмонтаж гуфтани организация ман прораб будам. 8 сол ман дар онҷа прораб кор кардам. пас аз сари вай ман омадам заправчик дар пойтахт чи Қурғонтепа 1 сол, 2 сол дига заправчик нефтибазда кор кардам. Айона мондагии боқимондаи корам ина 10 сол 11 сол дига шид ки ман ҳамчун дар чи терминали Саид Абдуҷаббор фаъолияти кори ман ами хел чихел ман ҳиссиёти баланде дорам ки любой одам мара кор бафарма ман кори ҳама одама дар ами тез иҷро кунам. ман худам ҳама қобилиятам ба ҳама чиз мераса бугум мешавад. Ҷумагул зани босавод аст, маълумоти олӣ нопурра дорад. аз рӯи ихтисос ӯ сохтмончӣ аст. солҳои зиёд сохтмончӣ шуда кор кардааст. ӯ имконият дошт дар вазифаҳои баланд кор кунад. барои ин қобилият дошт, аммо маълумоти олӣ надорад. қобилият дорам, анаи маълумоти мисол олӣ надорам, техникӣ дорам. сараи мана меқа чиз мегирам. агар ман мехоҳам ки ба қулҳои баланд расам. дар терминали мусофиркашонӣ ронандаҳо ҳама Ҷумагулро мешиносанд ва ба ӯ итоат мекунанд. аз рӯи тақсимоти ӯ ба сафар мебароянд. ҳамин тавр дар ин ҷо тартибот нигоҳ дошта мешавад. дар ин вазифа муддати 10 сол мешавад ки Ҷумагул кор мекунад. соли гузашта Ҷумагул аз терминал рафт ва ба кори дигар гузашт. баъди рафтани ӯ тартибот дар терминал вайрон гашт. ҷои Ҷумагулро дигар кас гирифта натавонист ва ниҳоят ӯро боз ба терминал оварданд. рости гап маош кам буд, шароити хона ба маошам намерасид. барои вай ами Саиду Фарҳод ба сар марафт ки апа намебиёй кор кунӣ. гуфтам майли маош баланд ти майли мебиём. барои вай аврад нагаштам омадам. ҷои ман дар ҳодисе 4-5 одам кор кард. кор карда натонист, бо ман омадам. бо мана даъват кардан Фарҳодҷон Саидов бо ба даъвати ҳамон хисм омадам. Ҷумагул хоҳиш дорад дар вазифаҳои аз ин ҳам баланд кор кунад. ӯ боварӣ дорад ки аз уҳдаи ҳама мансабҳо баромада метавонад. ки надорад дар ами ҳаёт орзуи баланд, орзуи хуб шидан, орзуи ки ба ҳама манфиат ҳама дар расондан, муомилаи хуб кардан ки надорад. манам орзу доштам. ман аз рӯзе ки ами ба ҳами ҳукумат эҳтиёҷ будам, ба ҳукумат ами кора сафарбар шидам. ман мехостам ки мумкин мехостам раиси ҳукумат шавам, муовини ҳукумат шавам, раиси ҷамоат шавам, бо мумкин директори ягон совхоз, директори ягон анаи чӣ шавам, анаи колхоз шавам. рости гап ман ҳаракат накардам ки ман ами хел чӣ шавам. не ки мозе ҳиссиёти ман ба дараҷаи баланд шидае ки мехоҳам ки ҳамаи кор да қодирам худам ҳамаи кора ай удаст баромада метавонам. мехоҳам ки тамоми кора чӣ кунам. ами ягон одам меёвам ки дастгирӣ мекунам, ман ба ҳамаи чизҳои баланд барасам. барои расидан ба вазифаҳои баланд Ҷумагул кӯшиш дорад. ӯ барои ба мақсади худ расидан назди худ мақсад гузоштааст ки соҳиби маълумоти олӣ гардад ва боварӣ дорад ки ниятҳояш амалӣ мегарданд. ман мехоҳам ки ягон пешравӣ шавад. ягон ман мехоҳам ки ман ами одами баланди дунё бошам. ҳиссиёти ман ҳамаи чиза мерасад. ман мехоҳам ки занако ҳамдигаришона дастгирӣ кунанд, дар ҳамаи чиз чӣ бошанд, ами пешрафт бошанд.